Ин гапҳо ҳамаш дурӯғанд. Дар паноҳи Аллоҳ ҳаматон зинда бошен. Акай Берӯз, акаҷон. Гап ҳама мига Абдурӯзӣ кидать кадай рафтай. Мара кидать кардӣ. Дига ман ба занг назад. Сопляк маленький. Чӣ гуфтани бародарое, ки мегӯянд, ки мо ҳамдигарро кидать кардем? Акай Берӯз мана кидать кард. Ман кидать накардам. Хуҷанд рафтам, дигар ҷоҳо рафтам, тоқа тоқа. Акун бигем хишмо, ки ту Дубай омадӣ, дам гирифтӣ. Дам гирифтӣ, Дубай. Огромное спасибо команде Архангел Михаилу Алкушкину Игорю Алексеевичу за то, что организовал такую поддержку для меня. Спасибо большое, я ценю это. Such support. Thank you very much. Congratulations on the fantastic fight. Ladies and gentlemen, the interim champion of the world, Petr Yan. Иди сюда, скажи. Сюда иди, скажи ему. I'm here with Corey Sanhagen. Corey, what a fantastic performance, man. Иди ломанись, ломанись. Not many people get a second opportunity at UFC Championship after everything you've been through. You showed a fantastic four times. You feel all.